самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии маблағи барқи истифодашуда нишонаи фаранги баланд ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат мебошад. ҷиҳати сарфакорона истифодабарии нерӯи барқ ва пешгирии сӯхтор аз ҷониби кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, шабакаҳои барқ ва хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри Турсунзода рейдҳо ташкил намуда байни сокинон дар бозор, марказҳои савдо, ошхонаву новойхона ва дигар дӯконҳои хизмативу маишӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. сокинонро водор намуданд ки ба таъмини фаъолияти мунтазами шабакаҳои интиқоли барқ мусоидат намуда вобаста ба имконият барои пухтупази хӯрок, нон, гарм кардани дӯконҳои хизмативу маишӣ ва хонаҳои истиқоматӣ аз ангишт, гази моеъ ва ҳезум истифода баранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ аз ҷумла стратегии расидан ба истиқлолияти энергетикӣ тамоми чораҳои заруро андешида истодааст. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان برای صرفه‌کارانه و مقصدناک استفاده بردن نیروی برق و ستاد شهری تشکیل کرده شده است که با کارمندان وزارت کارهای داخلی شهری و در یکجایگی با شبکه‌های برق ترسونزاده در کارخانه‌های صنعتی، آشخانه‌ها، نانبایخانه‌ها، بازارها و خانه‌های баландиёшона оиди сарфакорона ва мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда истодааст. нисбати сарфакорона ва мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ мардуми шаҳри Турсунзода дарк карданд. аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри Турсунзода дар рафти санҷиш ба сокинон қайд карда шуд ки таҳлилҳо гувоҳи онанд ки аксари ҳодисаҳои сӯхтор дар мавсими зимистон аз беэҳтиётӣ зоҳир намудани одамон ба оддитарин меъёру талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ба вуқӯъ меояд ки чунин ҳодисаҳои нохуш дар баробари ҳисороти зиёди иқтисодӣ ба инсон таъсири бади рӯҳиву маънавӣ ва ба муҳити экологӣ зиёни ҷиддӣ мерасонад. аз ҷумла риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи асбобу таҷҳизотҳои барқии худсохту дар ҳолати садамавӣ қарор дошта, беназорат гузоштани печҳои аловӣ, истифодаи нодурусти баллонҳои гази моеъ, пайвасти нодурусти кабелу ноқилҳои барқӣ, истифодаи аз меъёр зиёди қувваи барқ ва беназорат гузоштани хурдсолон яке аз сабабҳои маъмули ҳодисаҳои сӯхтор ба шумор меравад. мо барои ҳамин сарфарокона кардани нурӯи барқ که ما همه چای تفسانی بلند را از بازار همشه گرفتیم. ما بین همه سوداگرها یا که آشخانه ها بین همه ما کارهای فرماندهی گذراندیم. همین طور مسئولین نقشه دارند چنین ریت‌های سنجشی را در بازار، مرکزهای سودا، آشخانه و نویخانه و دیگر دکان‌های خدماتی و معیشی من بعد نیز بیشتر گذرانند.